салом дӯстон, боз як бозии нави дигар барои пулкоркунӣ дар телефон силка барои скачат кардани бозӣ дар поёни видео мешавад. Вақте шумо силкаи бозиро мекушоед, дар ҷои установид нависагай ва открыть в приложении Google Play. Открыть в приложении Google Play интихоб мекунем, бозиро дар Play Market нишон медиҳад, установкаш мекунем ва мекушоем бозиро. Вақте бозиро кушодем, дар ҷои Sign up with Google интихоб мекунем, бо воситаи электронии почтамон регистратсия мекунем дар бозӣ ва дар ин ҷо Play интихоб мекунем. дар ин ҷо Play Ad нависагай ва Skip нависагай. Агар Play Ad интихоб кунем, мо дар реклама нишон метавад, баъд бозӣ сар мешавад ва мо Skip интихоб мекунем, бозӣ сараза сар шавад. Ва ина бозии мо сар шуда ва дар ин ҷо рақамҳоро нишон метавад. Дар боло рақами рақам буромадасе, агар ҳамон рақаме ки буромадасе дар ин поён ҳам нишон дод, ҳардуш як хела омад рақамҳо ва мо пул кор мекунем. Ва ҳамин хели ба таври автоматӣ мо ягон корну мекунем, худаш бозӣ кардан мегирад ва мо пул кор мекунем. ва ина ман 0,45 пул кор кардам ва шумо ҳам бозӣ мекунем ва пул кор мекунем. Аз тарафи дасти чап поён дар значоки якумша интихоб мекунем. дар ин ҷо боша мо силкаи бозиро дӯстонмон дароӣ мекунем ва 20% барои ҳар як дӯсте ки ба силкаи мо регистратсия мекунад пул кор мекунем. барои силкаро копировать кардан Copy Line интихоб мекунем, силка копировать мешавад ва ҳамин силкаро роӣ мекунем дӯстонмон. ва боз ҳамин хел аз тарафи дасти чап поён дар дим значока интихоб мекунем. дар ин ҷо бошад бозиёро ёки барномаҳоро установка мекунем. 5 дақиқа ки кор кардем 2000 танга кор мекунем. Take Offers интихоб мекунем. дар ин ҷо бошад дар саволҳо ҷавоб медиҳем ва пул кор мекунем. Service Offers интихоб мекунем. ин ҷо ҳам дар саволҳо ҷавоб медиҳем ва пул кор мекунем. Our Offers интихоб мекунем. дар ин ҷо бозиёро установка кардани барномаҳо ҳастай ва видеои YouTube ҳастай ки мо видеои YouTube-ро тамошо мекунем ва пул кор мекунем ва видеои якумгиро мекушоем. поён дар Start Offers нависагай 2000 дар экран зер мекунем ва видеои YouTube-ро нишон метамодад. видеоро тамошо мекунем, мо дар сообщение меояд. ва ин ҳама дар сообщение омад ва тамом пул дар баланси мо гузаштааст. бо меоем обратно дар бозии мо. аз тарафи дасти чап боло дар нишондагӣ ки галочка сал шуд, яъне пул дар баланси мо гузаштааст. поён дар значоки чорума интихоб мекунем. дар ҷо бошад мо метавонем пуломонро бигирем. пуломонро метавонем дар кашлоки Payer, Gcash, Danacash, Advocash, Amazon, PayPal ва дигар кашлокҳое ки дар ҳамин ҷои десте метавонед дар ҳамин кашлокҳо пулотонро бигирем. минимал каш бошад 0.35 USDT. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. то видеоҳои дигар.